дуруд бинандаи азиз, барномаи навбатӣ Розия Ахтар аз манзури шумо. Дар меҳмонии барнома нафаре мебошанд ки бо истеъдоди фавқулода ва сурудани сурудҳои ҷаззобу дилнишин дар муддати кӯтоҳ дар дилу дидаи мухлисон ҷо шуданд. Ин ҳам бошад Хаём Хаёлбеков мебошанд. Сараввал шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Хаём, мегуфтед ки шумо аз чандсолагӣ майл ба санъат намудед ва чаро маҳз анамин ҷодаро интихоб кардед? пеш аз ҳама мехостам дуруду саломи бепоёни худро ба кулли бинандаи кишвар ва дохил аз кишвар ва хусусан ба бинандагони шабакаи Ҷавонон ТВ расонам ва дар навбати дуюм мехостам ба саволи шумо посух гӯям. мери санъат ҳанӯз аз айёми кӯдакӣ дар дили ман ҷо карда буд ва ман боро дар интервюи худ такрор карда будам ки он донишгоҳе ки ман хатм кардам ва он коре ки баъд аз донишгоҳ мекардам умуман ба санъат ягон робитаи зишт надошт ва ин меҳр маро беқарор нагузошта, ҳама чиро ман партофтаму роҳи санъатро пеш гирифтам. хуб, саломат бошед. Мегуфтед ки аввалин суруде ки шуморо бо мухлисон ошно намуд кадом суруд буд ва бинанда чӣ гуна ин сурудро қабул кард? нахустин албоми худро ба сабти ин албом мо аз соли 2016 шурӯъ кардем ва ниҳоят онро дар нимаи соли 2017 ба анҷом расондем ва ин албом дорои 12 суруд буд ва рости гап албоми ман албоми нахустини мо бо номи албом Шохи гул буд ва дар он ҷо як суруд низ бо номи Шохи гул дар он албом аст. мо аз он суруд умед доштем ки ин суруд бисёртар маъруф мешавад, вале дар мобайни сурудҳои ман яке аз сурудҳое ки бо номи Чашмонсиё буд бисёртар дар мобайни ҷавонон шӯҳрат ёфт ва фикр мекунам ин нахустин суруди ман Чашмонсиё бо номи Чашмонсиё буд ки маро ба мухлисони худ шинос гардонд. айни ҳол имкон доред ки 4 мисра аз аламон суруд сароида бошед? бале, чун ман бо худ асбоби гитарамро овардам, имконият аст. саломат бошед. منم دیوانه چشمی سیاه یک دانه من جانانه من اسیر و واله روی چمان یک دانه من جانانه من ما سوزانم کنار درد هجران یک دانه من جانانه هستم غرق دریای نگاه یک دانه من جانانه من چشما سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گم نمیزنی چشما سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گم نمیزنی بار خدا کن یک دانه من جانانه من دلم را خالی از درد و بلا کن یک دانه من جانانه من وجود دردمند را میر بخشم یک دانه من جانانه من لبم را بر لبانت آشنا کن یک دانه من جانانه من چشما سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گم نمیزنی چشما سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گم نمیزنی چشما سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گم نمیزنی چشما سیاه چشمک میزنی دلم را بودی گم نمیزنی. саломат бошед. суруди шабпаракро ки бо Мир Мафтун сароидаед, пешниҳоди кӣ буд анамин суруд?
суруди шабпарак ин суруди устод Мири Мафтун аст ва вақте ки устод Мафтун соли гузашта ба Тоҷикистон ташриф оварда буданд, мо дар яке аз консертҳое ки дар Кохи Суруш баргузор мегашт дар пушти саҳна бо ҳамдигар шинос шудем ва рафту омад кардем баъд аз шиносшавиамон ва вақте ки устод Мири Мафтун ба Афғонистон мехостанд сафар кунанд, пешниҳод карданд ки агар ки хоҳиш дошта бошед як суруди ҷурагӣ сароем, чун дар ноҳияе ки ман зиндагӣ мекунам ин ноҳияи ишкушими Тоҷикистон аст ва гуфта намонад устод Мири Мафтун аз он тарафи соҳил дар ишкушими Афғонистон зиндагӣ мекунад ва хостем ки як суруди ҷурагӣ сароем ки боз муносибати Тоҷикистону ба воситаи суруди худамон муносибати Тоҷикистону Афғонистонро наздиктар кунем. Суруд дар он ҷо ду суруд аст пайҳам сабт намудем. Якум суруди устод Мири Мафтун буд ва суруде ки дуюм сар мешавад баъди шабпарак, яъне суруди фолклор бадахшонӣ, суруди қадимаи бадахшонӣ буд ки ин сурудро аллакай ман дар албоми худам сароида будам ва устод Мири Мафтун низ ин сурудро гӯш кардааст ва он кас хостанд ки як суруд аз устод Мафтун сабт шавад, як суруд аз ман ва чунин низ шуд. айни ҳол имкон доред ки аз анамин суруд мисраи сароида бошед? кӯшиш мекунам, чун ин суруд дар он ҷо асбоби гитара истифода бурдагӣ нест ва мехоҳам ки бе асбоби гитаро чор мисраашро замзама кунам. از اینجا تا اشکاشم خیلی راه از شبپرک پرواز که گل به چی پایین پای انداز که همه کو کمر سنگا در آه شبپرک پرواز که گل به چی پایین پای انداز که شبپرک پرواز که گل به چی پایین پای انداز که ای قدی بالا بطم زیبا مثل کبوتر بخی پرواز که از اینجا تا اشکاشم خیلی راه شبپرک پرواز کن گل چی پایین پای انداز کن همه کو کمر زنگا درات شبپرک پرواز کن گل چی پایین پای انداز کن کمر خمشه که سنگایت بچینم شبپرک پرواز کو گل چی پایین پای انداز کن ای بمدی داری یار جانم بکار است شبپرک پرواز کو گل بچی پایین پای انداز شبپرک پرواز کو گل بچی پایین پای انداز ای قدی بالا بطم زیبا مثل کبوتر بخیز پرواز ای قدی بالا بطم زیبا مثل کبوتر بخیز پرواز شبپرک پرواز کو گل بچی پایین پای انداز شبپرک پرواز کو گل بچی پایین پای انداز ای قدی بالا بطم زیبا مثل کبوتر بخیز پرواز ای قدی بالا بطم زیبا مثل کبوتر بخیز پرواز
сабке ки шумо суруд месароед бештар такя ва пайравӣ ба кадом устодони санъати тоҷик аст? сабке ки ман суруд месароям, сабке ки сабт мекунам, ин гуфта намонад аз мактаби шодравун муборакшоҳ мирзошоев, шодравун кароматулло қурбонов ва далер назаров. ман бисёр кӯшиш мекунам ки аз мактаби ин устодони бузурги санъати тоҷик истифода кунам, вале як чизро мехоҳам гӯям ва инро пайваста мегӯям, намехоҳам ки ба ягон каси онҳо монанд бошам. яъне аз мактаби онҳо истифода мебарам, чизеро ки намедонам, чизеро ки мехоҳам кобам ёбам, аз ин устодоне ки номбар кардам, аз мактаби онҳо пайваста истифода мебарам. яъне мехоҳед сабки худро дошта бошед? ба воситаи ин устодон мехоҳам сабки худамро барорам. бисёри ҷавонони мо, ман намегӯям ки онҳо хато кори хато мекунанд, ин яъне интихоби онҳо аст, мехоҳам ки ба ин ё он устод монанд бошанд ва кӯшиш мекунанд ки овози худашонро ба онҳо монанд кунанд, вале дар ман чунин нест. ман мехоҳам ки бо воситаи мактаби онҳо сабки худамро, яъне як сабки нави мусиқӣ пешкаши мухлисони худ гардонам. айни ҳол метавонед аз анамон устодоне ки номбар намудед мисраи суруд сароида бошед аз ашъори сурудаҳои онҳо? як 4 мисра аз суруди шодравун муборакшоҳ мирзошоев пешкаши мухлисон мекунам. خرامان گشتم یایی بسویم بیا جانم بیا یار سویم گذارم لب با لب غم ها برایم بریز شبنم زلفات برایم شده دیوانه‌ام چشم سیاه دل من گشته افسانه دوران با وفای دل من بروم تا که تاوم یاد تا از یاد ببرم گشتم زار و پریشان به هوای دل من کشته تیر نگاهم آستمان تشنه روی چمان آستمان مرا زلف کج دیوانه کرده سخش آشنا بگانه کرده ز فریادم بداد آم جانی با جانم درد عشقت خانه کرد شده دیوانه‌ام چشم سیاه دل من گشته افسانه دوران با وفای دل من بروم تا که تاوم یاد تا از یاد ببرم گشتم زار و پریشان به هوای دل من. аксар вақт мушоҳида мегардад ки сарояндаҳои ҷавон дар хориҷ аз кишвар рафта сурудҳояшонро месароянд. аз сурудҳои шумо бошад бештар дар фазои тоҷикона ва ором аст. мегуфтед ки идеяи аними сурудани аними сурудҳо дар фазои тоҷикона, дар фазои ором идеяи кӣ буд? бале, вақте ки нахустин бор албомамро сабт намудам ва вақте ки мо мехостем ягон ин ё он клипи худро, клипи нахустинам гӯем хато намекунем, яъне ба сабти дар фикри сабт намудани клипи худ вақте ки шудем, бо ҳамроҳи дӯстон, бо ҳамроҳи мутрибон идеяҳои худро пешкаш мекардем ва чунин бисёр идеяҳо буданд ки мехостанд, он ёру рафиқону бародарон мехостанд ки мо дар табиат ба навор гирем, берун аз кишвар, яъне дар ин ё он шаҳри чӣ тавре ки дигар санъаткорон сабт мекунанд, чунин хостанд. вале ман дар оиди ин мавзӯъ бисёр фикр мекардам, мехостам чунин як сабти намоем ки аз дигарон фарқ намояд, сабки хоси худро дошта бошем. Бале, сабки хоси худро дошта бошем ва
бо сабти яъне клипи нахустини худ аз дигар сарояндо каме фарқ кунад ки тамошобин қабул кунад яъне чизи нав бошад яъне бо диди нав тамошобин шуморо қабул кунад ва бисёр фикр кардам ки бисёр ҷавонони мо бисёр ҳамкасбони ман он сарояндае ки клип сабт мекунанд кӯшиш мекунанд ки берун аз кишвар сабт намоянд ё ин ки дар табиат дар дигар ҷо ва ман ҳам хеле идея пешниҳод кардам ба мутрибони худ ки биёд ҳама якҷо яъне ба тариқи лайв ба тариқи зинда мешинему дар ягон фазои ором клипи худро сабт менамоем ва буд ҳолатҳое ки мобайни мо баҳс шурӯъ шуд розӣ набуданд вале ман гуфтам чунин хулос ба хулоса омадам ва хоҳед нахоҳед чунин сабт менамоем ва дар он ҷо шумо агар диққат диҳед бисёр фазои оромо ташкил кардем ва он либосе ки дар тан доштем либоси махсус буд ки ҳама як намуд либос доштем ва сабти худро аввалин сабти худро дар чунин фазои ором сабт намудему пешкаши мухлисо гардонем ки инам агар хато накунам боиси қабули мухлисон гардид бисёр нақс қабул кардам дар маҳфилҳо бештар мушоҳида мегардад ки шумо бо овози зинда суруд месароед ва мухлисон низ шуморо ҳамин гуна қабул карданд оё дар оянда нақша надоред ки бо овози зинда як консерти худро ташкил намоед баҳри мухлисон албатта дар нақша аст вақте ки мо албоми моро пешкаши мухлисон гардонда будем ва аз тарафи он соҳибкороне ки берун аз кишвар ҳастанд аз тарафи онҳо чунин пешниҳод ба мо шуд ки консерти худамонро бояд дар шаҳри Москва гузаронем ва ман низ вақте ки таклифи онҳоро қабул кардам ба онҳо чунин гуфтам ки агар ман консерти худамро нишон диҳам ба таври зинда нишон медиҳам барои ин яъне барпо намед бале пешкаши мухлисони худ ба таври зинда мегардонам ва барои консерти зиндаро гузарондан худатон медонед ки чӣ қадар маблағгузорӣ дар кор ва он соҳибкорон ба пешниҳоди ман яъне пешниҳоди маро қабул карданд ва ман беҳтарин мутрибони кишварро ҷамъ намудам қариб мо 10 нафар шудем ва сафар ба шаҳри Москав кардем ва ногуфта намонад ин консерти нахустини ман буд ки соли 2018 моҳи март дар шаҳри Москав баргузор гардида буд ва консерти мо бо номи наврӯзи тоҷикистон дар Москав буд ва бовар кунед ман боварӣ надоштам ки чунин мухлисон яъне ҷамъ мешаванд ва чун аллакай қайд намудам аввалин консерти ман дар шаҳри Москав баргузор гардида буд ҳоло мехоҳам консерти дуюми худро дар шаҳре ки ба воя расидам шаҳре ки бисёр дӯсташ медорам пойтахти кишвар шаҳри душанбе баргузор намоям ва дуюм консерти худро ба таври зинда дар шаҳри бостони хуҷанд ва сеюмашро дар шаҳри хорои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон баргузор намоем чунин нақша аст дар пеш чуноне ки мебинем шумо бештар дар жанри эстрада суруд месароед оё дар дигар жанрҳо низ худро насанҷидаед аз ҷумла дар жанрҳои фалак шашмақом шумо агар мушоҳида карда бошед дар шабакаҳои иҷтимоӣ як суруде мо сабт намудем бо номи холисиё бо номи холисиё ин суруд аслан сарчашмаи ин суруд шашмақон аст инро ба таври шашмақон сароида буданд ва ман бисёр шахсан худам шашмақонро дӯст медорам ва чун аз уҳдаи шашмақонсароӣ намебароям росташро агар гӯям ва ин сурудро гирифта ба сабки худ дароварда яъне шашмақонро бо эстрадаи сабки худ алалаш карда агар ки ба таби замонавиги микс карда як навигарӣ пайдо намудем ва онро пешкаши мухлисон гардондем ва нагуфта намонад суруд бо номи холисиё аст метавонанд аз шабакаи ютуби ман тамошо кунанд хаём мегуфтед ки айни ҳол бо чӣ кору пайкоре машғул ҳастед ва дар оянда чӣ нақшаҳо доред саломат бошед саволи хуб фикр мекунам ин ён сароянда ҳунарманд нақшаи ӯ чунин аст ки сурудҳои нав эҷод намояд ва пешкаши мухлисони худ гардонад ман низ чунин нақшаҳо дорам чун аллакай 2 албоми худро сабт намудам айни замон ба сабти албоми сеюми худ шурӯъ кардам ки аллакай 2 суруди албоми сеюми худро сабт намудам ва
нақша аст ки албоми сеюми ман иборат аз 10 ё ин ки 12 суруд бошад. чунин нақшҳо дар пеш аст ва боз сабти клип. ташаккури зиёд барои иштирок дар барнома. саломат бошед. ба шумо низ ташаккури зиёд, чун ба барномаи худ даъват намудед. гуфта намонад шабакаи шумо низ яке аз беҳтарин шабакаҳо аст дар ютуб канал ки худи ман низ пайваста барномаи шуморо тамошо мекунам ва ба шумо низ пурбориҳо таманно дорам. саломат бошед. бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдовар мешавем ки барномаи Розӣ Ахтар буд манзури шумо ва меҳмони барномаи мо буданд сарояндаи ҷавону умедбахш Хаём Хаёлбеков. барномаро бо як суруд дар иҷрои Хаём ҳусниҳо анҷом мебахшем. хайр, то дидори навбатӣ, сеҳатманду пирӯз бошед. Pare çiğremeçgon siyah Eşvakam kon Khoda ra beters Gardeshe çeşme masti to baz Ataşam zad badadam beraz Mebar dele mara Meravi koca baza Mebar dele mara Man halake çeşme çeşme maste may pareste Tu acep balayı Dilruba Dilrubayı Tu acep balayı Dilruba Dilrubayı سیاهی دو چشمانت مرا کاش درازی دو زال فانت مرا کاش با قتل موجت تیر و کمان نیست خم ابروی و مش گانت مرا کاش خم ابرومش گانت مرا کاش ای پری چهرمش گون سیاه اشوکم کن خدا را بترس گردش چشم مستی تو باز آتشم زن بدادم برس مبر دل مارا مروی کجا بازم مبر دل مارا من حالا که چشم مست می پرستم تو عجب بلایی دل رو بایی تو عجب بلایی دل رو بایی چشمک سیاه پوشیده ایم شب با قصد عاشقان کوشیده ایم شب قد بر دست و بر لب خنده دارم مگر جامی جفا نوشیده ایم شب مگر جامی جفا نوشیده ایم شب مبر دل مارا مروی کجا بازم مبر دل مارا من حالا که چشم مست می پرستم تو عجب
بلایی